Барномаи идонаи меҳрномаро, ки ба ифтихори Рӯзи модар таҳия гардидааст, тақдими шумо медорем. Модарӣ, афсона гӯям, модарӣ, бо обрӯям. Гӯянд маро чу зод модар, пистон ба даҳон гирифтан омӯхт. Ин суруду ин садо ва ин наво худ таронаи зиндагианд. Э модари ҷон, агар ба ёдам бирасӣ, чун оташи сӯзон ба ниҳодам бирасӣ. Эй оча, ҷудогӣ зи ту дилгирам кард, бе очагӣ дар ҷавониё пирам кард. Нигоҳи самимонаи модар китоби арзишмандест, ки волотарин маъниҳоро метавон аз он пайдо намуд. Ҳар нозе бача кина, ноз бардорча бошад, оҳ, мебарам дарёча. Пеш ба зири пои туст, модарам. Дар ҷаҳону дар мақоми шеъру оҳангу суруд дилнавозе ғайри ту ҳаргиз надорам, модарам. Аё модар, баҳори бехазону ҷовидони ман. Қиблагоҳу саждагоҳам, модари ҷон. Офтоби пурҳарорати осмони зиндагии ман ту ҳастӣ, модар. Меҳрат, модарам, дунёи ман зебо. Эй шаҳри азим, сар ба афлок бикаш, аз кӯҳи баланд модарам меояд. Модар чароғи саодати хонадон аст, ки бо анвори меҳр ба дил равшаниву ҳарорат мебахшад. Меҳровару меҳпарварам, идат муборак, модарам, идат муборак, модарам. Рӯзи модар муборак! Идат муборак, модарам, идат муборак.